ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони папленҳои туркӣ. навори имрӯзаи ман аз бозори Корвон, тарафи Корвонсити якум дарвоза Абтови Рияд, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор папленҳои туркӣ ба фурӯш гузошта шудааст. хостам як навореро пешкаши шумо намоям. марҳамат тамошо кунед ва агар тавонед то қадри имкон видеоро ба дигарон низ поделитсия кунед, то дигарон низ аз ин папленҳои туркӣ огоҳ шаванд. дастгирии шумо беҳад зарур аст, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, Туркия аз ҷиҳати сифат дар дунё ҷойи намоёнро ишғол менамояд. барои ҳамин ҳам ҳар сол соҳибкорони мо аз Туркия рафта папленҳои туркиро оварда ба фурӯш мегузоранд. марҳамат, акнун видеоро якҷоя тамошо мекунем. Чанд сум ака? 300 сум. Сангдорш, а? О, сангдорш 300 сум. Сангои аридна, сваровски тоза. Сваровски тоза. 280 мешавад. 280. 4 расветка. Фирмаш кадом фирмаира? Флютекс. Фирмаи Флютекс. 4 расветка доштай. нархиш 280 сомон як либос. ана ёш бе санг будам 2 расветка дошта, ёш чанд сум? 260. 260. тамошобинони муҳтарам, чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ироф папленҳои туркӣ мебошанд. айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст, ки аз як нусха ба чанд ранг ҷудо карда шудагиай. масалан аи нусхааш якта дута се ранг дора. аи нусхааш замини иш фиолети буда, иш тёмнасини. Қики нейниш бо ам гилакуш фарқ мекунад. Марамат вард. нама гӯша химекин ай пеш бинем. нархи ино чанда гуфтӣ? 180 сум. иш чанд сум? Ин 280 сум ай сангдорш, бесанг 260 сум. бесангш 260 сомон, сангдорш 280, бесангш 260. Лесоҷон дорем? Ай бесангш 260. айрам дигар расветкош ҳастанд, кабудш ҳастанд. Кабуд. хеҷа якта бесангш кашор кардагӣ буда, вале ма бо нишон метавонам дигар расветкош. Унав сангдорош дав пара. ана ин дизайне задаги 400 сум. ин 300 сум. и бе дизайн аст, сангои дождик. ино асоси 400 сума. и чӣ фирма ака? ино фирма Флютекса. и чи ай? пилагиошо. чор панҷ расветка. ана ишам 4 расветкаш будай. ана инҷа бо мегзарем ба қисми дигар. аям 4 гулои тоқа дошта, гулои хушрӯ будай. ана ки 4 расветка. айрон 4 расветка будай. зарчам будай инҷа. сангча дора, бе сангчашам будай инҷа. нархи ора чанд гуфтӣ? бе сангоша? 280 сум бесанг шад, сангош 300. апаҷон бо 1000 мешад. 110 қимат 110. ин инҷа бо гулмайда, гулканон ҳам будай. ё чанд сум шида нархошу ман нигоҳ кардистим шумо? нави 280 сангдорош. сангдорош 280, амира то анамҷара 280. ивош чанд суман? то охира 280. ма ҳама амира якта якта нишон метавонам, шумо тамошо кунед бинед. ай бисёраш 4 ранг, ай бисёраш 2 ранг, ай кадоме дида ки чӣ геле ки маъқулай. ай тарафи соҳибкор дастафка доштай. дастафкаш дар шаҳри Душанбе мега ройгонай. кадоме ки агар хоҳиши харидорӣ карданро дорад, марҳамат, ма
рақамҳои соҳибкорро дар экрани навор мемонем, занг бизанем, озод суҳбат кунем, бо мумкин ки аи нархҳои гуфтагиш бисёр ки бигирен арзонам шава бо. барои инҷа ҳар як гула ма як такта нишон додастем ки шумо хубтару хушрӯтар бинед. инҷа ай баъзеҳош бо бесангош ҳам аст. Бесангош чанд сомае? 160. 260 сомон буда бесангош. Ине ки фирмаҳо ҳама фирмаҳои зури Туркияанд. Фирмаҳои Flutex, Unutex, Кашмирӣ, бисёр фирмаҳое ки дар тамоми дунё шӯҳрат пайдо кардагианд. Кадом давлатҳое ки паплен меоранд ай Туркия, и бисёр фирмаҳои хубанд. Сифатҳои аълоанд во сифатҳошон. ине гилан гули хушрӯ буда, ине ки заминшан хушрӯ буда, гулшан хушрӯ буда. инҷа бисёрш хай гул калон буд, гулмайдарам дошт дар дуруш. ана ай тараф бо ма бисёрша гулмайдорро нишон метавонам тон бинем. ҳама гулои навинкаанд. ҳама борое ки бисёрш ҳамин сол овардагия ба фурӯш гузошта шудааст. ин ай гул бо сафед чанд буда. ина болода бо дигар гулош ҳастад. یعنی چند سمه گلمایدور ایران بسیار غوثی خشوب داره که این ای 210 ای 230 سر میشه تو یا 180 بینگی نشان او بینیش اینجا همه گلمایدور اینجا برا ماشکا گلم بوده گلوی خشوب داشته گلوی نوینکا. دوستان چیزی که امروز شما در نوار میبینید همه این پاپلین‌های ترکی میباشند و باز یک بار دیگر خاطررسان کرده گفتنیم که سراغه ما بازار کاروان یکم دروازه ابتوی ریاد یا اینکه با رقم‌های در اکران این نوار بوده با تماس برای دستافکه باشد از طرف صاحبکار در شهر دوشنبه رایگان است. اینجا همه نرخ قیمت اونم 4 تا که ای پیش به نوار گرفته بودیم رایگان اکا 400 سومون سنگای دوج دیگه 400 سومونه ای материалшон пилагӣ бидай мегӯяд. ана инҷа бисёрш паплимои доингои туркиянд, сифатҳои Unutex, Flutex. اینجا تیگریش هم بوده بود. این تیگریش چند سمه که هستن؟ این تیگر. یه 80 سوم. این بارپامه و باربوریک؟ باربوریک. 5 مترش کرتا و بروگ میشه یورا؟ یه هم باربوریک. اینجا بسنگوشانه امیران بجا ادناتونی ترکیه هم هسته. اینجا ادناتونی ترکیه هم هسته. کس دومه که اگر خواهش خریداری کردن رو دارد مرحمت به همین رقم‌های در اکران همین نوار میمونیم زنگ بزنن. دستافکه بوده این مگزین کجایی که در کره دستافکه در دوری شهر تمامی توچکاشلا میگه به پول میبره میرسونیم.
این همین قطار تو آخر همش یک نرخ بوده 280 تومان. و در آخر این نوار باشد به همه شما دوستان تنسیتی و خانه‌آبادی و رزق فراوانی را تمنا دارم. خیر، ویدیوهای نوبتی مرا انتظار باشید.